Ман барои шумо ширкати Шифофарморо тавсия медиҳам. Доруҳои гиёҳӣ барои фарзанддор шудан, простатит, сангу намаки гурда, бузбала шудан ва ин ки хароб кардан ва инчунин барои дарди миёну поча ва баровардани ришу мӯи сар ва инчунин нест кардани мӯйҳои нолозим ва дигар намудҳои доруҳои оригиналро метавонед дастрас намоед. Салому алайкум, бачако. Имрӯз қати Далершо общем барнома дорем. Бояд дира 1000 сомон битам. Хирсан наша наметумад. Надорум сум. Сум надорум оли. Вах, чайма барои 1000 сомон омадиё. Хай, бачако, рекламаро тамошо кунен. Кадмет граница гузаштанин, граница бигзарен. Агар ки айнои мо гап занен, кадоме ки ягон проблема дорад саломатӣ қати, доруҳои Шифофарма истифода барен. Миграционкатон бучидагия ё ки як соли охир дар Россияен ва бояд сарҳад бигзарен, ҳама дар роҳи осон ва арзон и аз хизматрасониҳои Муҳаммад истифода бурданай. Муҳаммад шуморо айҷотон меоя, мегира ва сарҳада бе ягон проблема мегзарона ва обратно меоратон. Барои мо айноми репортал гап занем, 500 рубл скидкаш гарантияш қатия. Ва агар ки ҳамин корҳоро кадам бигирен, ман ҳар хел барномачако мекунам ва агар ки як спонсор қатъи маслиҳат кесем, агар розӣ шава, репафтара худам васанаид мекунам ва ҳамун правилае каданӣ будум ку 300 каса доступ метам, ҳамво чон решад. В общем, реперое ки аз 3 сол зиёд собиқа доранд, шахсое ки дар репи тоҷикӣ саҳм гузоштагиянд, одамое ки репа мефаҳманд, old school, ҳамвора доступ метам. В общем, комиссия мешаванд, комиссия 300, комиссия 300 ва репафтара да сайт ҳамво решад мекунанд. Ҳо, шумо аз 3 сол зиёдем, додарҷон, соли 2017 батл мекардӣ. Як рӯз як кас нависае ки савол ҷавоб кардам, як се рӯз подряд нависае ки ҳамин Далершо реп хонда метавона. Гуфтум, я ответам ки ҳамин одаме ки 3 сол подряд просто брава як турник анхе просто биқапа, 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 ҳам мутахассис мешава. Яъне просто пеш турник 3 сол подряд бира, мутахассис турник мешавад. Яъне и одам аз соли 2017, 5 сол шид, 5 сол шид фристайлер, сол 2021 фристайл ту шидӣ. Исол ки мешавад? Исол ма фристайл мемонем, хай. Мара бояд. Ту бо иштирок мекунӣ? Не, бояд ма бозӣ, ма иҷа қати чӣ кунам? Қати чемпион, чемпион. Усол, ай усол, барои титул. О, барои титул. Шо кадоме ки даъво дора, охирои декабрда чӣ мекунем? Ҷоиза супорӣ. Ба гуфти ту тра бояд чӣ ҷоиза битем? Ма ҳар як каса. Не, хайна фристайлер солда ту бояд биҷангӣ. Ба дигар ягон кор накардам. Дигар ягон кор накардӣ? Батл кардам, набурам. Дигар чӣ мешава? Вай одамое ки мегӯяд, мо ҳам батл кардем, ису вақт мо ҳам батл кардем. Бахшиш да. В общем, батле ки шумо карден, чени батли нави ки Марио шумиха набуд. Одамоша айёда бисёр буд. Не, шумиха ки вес репи тоҷикӣ дар борааш гап занав. Дар бораи батли шумо қа гап назадагӣ буданд. Ҳай, охи айёра мешава фаҳмида, барои ки дар банк ки буда. Шон буд. Шон батл буд. Шон батл буд. Но ман рафтам як калима гап безеб шон гуфтагӣ набудам инҷо. Қатъи МБ батл доштам, ман шон як калима безеб гуфтагӣ набудам. Яъне ту қатъи МБ батл кардӣ, қатъи шон не? Мақсад ман гуфтагӣ будам ки шон айпишти ту фақат гап мешавад. А чӣ? Шон баъд гуноҳ чӣ ба ман расид? Батли нави ки Марио тамошо кардӣ? Кӣ бурид? Марио. Бе голосованиярам? Барои чӣ Марио бурид? Барои ки зур карда чи батла. Ягон панчи Марио да ёд аст? Чӣ? Короче, хеле буд. Ту вообще тум чӣ мега, ту вообще лавз дорӣ, фа тарафуш қати ҷонгир бика лавз дорӣ. Бла ана вижда кайф карда. О чи? Ай як гала панҷ дошт ака. Не, як ранги фактое ки мисол батли Карлион Рекла, олиам фактоша кул, в общем панчоша любой ҷода меган. О, ман медонам Рекла панчоша. Но ай Марио бисёр чиз. В общем, чени Рекл панчо ки ҳозир хостагим ва ёдум не. Чӣ ба ай Рекла да ёд дорӣ, ай Мариора не ина. Барои ки ай Марио пеш буд. Дурӯғ ави? Не, Марио брид ака. Па батлу гирем брид. Яъне барои чӣ брид? Как мутахассис метавони амира просто брид намешава. Барои ки бисёр хонд. Не, вай батл кадака. Чӣ хели батл? Батл кадак. А Навик чо кард? Батл накард? Не. Вай Навик он мебра нақл мекунад, ку? Чира нақл кард? Иконаш чӣ нақл кард? Икона фақат вай зазораи шона нақл кард. Навик зазори шон нақл кард. Уна мега ку? Э, ман медони ай кай чӣ будум? Ай кай аката шун дидагиём. Қайта акаша шун дида, та қатъи батл кардест. Охи ҳамун Мариорам ба ай пушти шон қатъи батл кард. Хеле баъд бо медони чӣ шуда кайф кардам баъд Марио ина панҷ шуда. Мега ку ҳамун нашод ки тамошо накардам. Тамошо накардаем? Ай тамошо накардаем намегум. Боз ман бугӯ шумо намефаҳмед чӣ гуфтестам. Бо бисёриҳо мегӯянд ки Навика бисёр баъд перебиват кардан мухлисо. Шон мега я ду бор перебиват мекунам ва дига хаб мекунам. Ҳеч намегӯям. Хеле перебиват накардагиям. Навика ман барои чӣ қади шумо шарт кардам? Барое ки Навик вақтҳои охир қа серьёзный батл намекунад. Ман қатъи нафс дидам вообще суст. Баъд гуфтам ҳамешан ҳамон хел мекунам. Барое ки ҳози ту қатъи Навик батл кардани будӣ? Ҳа, хеле гуфтам дар ман 100% медонистам ки мебурам шав. Ҳози Навика ҳама мебурам. Бо мисол батли тв реклама тамошо накардам. Худат шоҳиде ки ман ҳамҷода набудам. Ман ҳам батлтонро тамошо накардам. Лек ба гуфти ту ки бурид батли тв реклда? Хай, конечно, ту худат мегӯӣ. Хайнам бияка дар дурун ду камерачӣ буд. Ду камерачӣ гуфт бурид. Ту медонӣ ки ҳар ди камерачиҳо якташ да худат медонӣ ки вай гӯшт там намекунад. Камера дорад як фикри БМВ дай. Ира прекрасно медонӣ. Вай акай Каримӣ. Каримӣ гуфт бриди? О. Акай Каримӣ ки якум бор ман рекла аҷоиб дидагия. Якум бор. Ма короче бо ки будам онҷа, бо каси дигара пурсидам, гуфтам ки брид, гуфт ки ничия. Дазла гуфтагӣ, значит. Да? Не, не, дазла напурсидам. Дазла надидам баъди ҳаму. Ки буд? Да уҷа бо ки буд? Фави. Бо ки буд? Лерик. Лерика ба фикр пурсидам, гуфт ничия. Лерик медонам ва чӣ ва нахондам ака. Чӣ ва? Барои акай Ҷаҳонгир занг зад ки хеле Лерик мега бихон вай текстҳои маро дар Хуҷанд дида буд. Вай мега бихон, гуфтум не. Барои чӣ акай Ҷаҳонгир занг мезанам, мега ҳақорат накунем. Ҳақорат накунем, ман як моҳ пайпишти батл давом мекунам, батла мебурорам. Ман мегӯм тамом ака, мега. Тамом гузашт. Телефон оле гӯш кар ака, мега телефон Лерик ки рафте, рекла рекла метиём гап мезанам, мега беҳақорат чӣ кунем, ман видеоро бурорам. Тамом. Ман ягон ҳақорат ман намехонам. Як дуюм раунди рейкл сар мешава, я си бор, я 40 бор ҳақорат мекунам, ки видео наброя. Значит, ба гуфт ту рейкли кора кард, ки видео наброя. Яъне рейкл тайёр набуд? Не, тайёр набуд. Рейкл мега ту тайёр набудӣ ку? Вай, медонӣ, омад 2 минус хони, қак верс кард рафт. Ман 6 бит доштам. Як гала верс. Акапелла. Ту чӣ 5 доштӣ? Панҷома медонӣ ака. Ха, хеле амвоам будан. Вором ки набуд ку гуфтам. Кадомо? Не, не. Ва гуфтум. Ва гуфтӣ. Вроде Ҷаҳонгир шуморо хоҳиш карда ки нагин. Акай Ҷаҳонгир кадом дар эфир савол дода, гуфтай ки батл намебурем, вай гуфтай вай батл 30 минута 15 минут шақорат кард. Не ки ман Ҷаҳонгирам хеле гуфт ки гуфт бисёр бад ҳақорат кардагиям. Ба худо вай слишком бисёр ҳақорат кардагия ки видео набуроя. Агар не масъулият буд дар видеои рӯпарӯ гуфтагием ки бачахимо бачаҳои калонем ҳақорат накунем, ай бай. Ман як ҳақорат доштам НЕ ОТБ хеле буд НЕ ОБТБ ГЕ ин ҳамин гап доштам, тамом. Бо қариб нахонам шав. Лаон Лери гуфт ки ака чӣ вай хеле ҷоша нахондеста, гуфтам ай бахара нагуфтем бигира ташкил кунам бренд дар Россия. Ман қай бахара кунам. А, намекунӣ. Кия буд дар Россия организатор? Ман на як кас нависта буд. Шумо рекламаш кунед, ку нашуд конкурс. Амма дар пеш мошиншон кия? Навистак. Баъд я бача клубия? Гуфт мақсад қати Йоген батл мекунӣ гуфт. Йоген дар онҷа. Йоген барои ки ман гуфтам скоро батл дорум, Марио ҷош да ёб ки қати Йоген. Гуфтам чӣ ба? Марам вақте ки гуфтӣ хеле ман хит кардам ки Йоген, ту гуфтӣ Москва дай. Ман хит кардам ки Йоген, барои ки Йоген Москва дай ва Йоген вероятно всего розӣ мешавад батл карданав, но тайёр диданаш вряд ли. Баъд гуфт ки қати Йоген мекунӣ, гуфтам фарқ надорад, гуфтам баъд Гуфт пага занг мезанам нашоди батл, баъд мо пага гуфтим ша ки ту не серьёзный, да ман намекунам қади дамхӯрӣ. Гуфт ман не серьёзный нестам, гуфт оз голос я ка роид мекунам. Вай ҳамун каломиш буда. Вай голос роид кард, гуфт ман любой батлшона ташкил мекунам, ту қати батлеро гап заи соуса. Ҳамин хе гум шид. Накард батл. Гуфт ки ёген суми калон гуфтестай. Чанд сум теса? 500 та. 500 ҳазор рубл? Ё ман мебарам, ман 500 та тем вақта тайёрӣ мебинам. Вай намешава, вай намеарза, 100 та да намеарза. Ози ягон батл намеарза. 100 та да вай намеарза. Не 500 та да намеарза, ягон батл. Барои ки вай 100 та да намеарза, натиен ки месӯзем гуфтам. Баъд ки гуфт нашава ё қати ралли раллика сумша метонем дода, шона даже сумша дода метонем. Шон батл намекунад. Не, аки вайо гуфтам, ки мо ҳамин суми шона дода метонем. Не, шон ба фикр батл намекунад. Аки вайо гап вайора гуфтесам. Тум фарқ надорам, қали боиш мебром. Дар Москва батл мекунем. Мақсад нафар чахчах буда кака. Ҳамин даунам. Батл мурд, ки ахирон батл аймай бо. Удо ахирон батл аймай бо дидам аймаши. Лекин видеош нест. Не батла мегу мурд. Я бор хуҷам брам видео батла тамошо кунам. Далиш накардай мегӯй? Не, вай намекунам. Ман флешкаҳоро коя камера гирифтам, печондум, хидам бурдум. Ай чи роиш кардум рафт. Назар роиш. Ака ҷаҳонгир евро шида. Хай, ки метонист як копират, хотя ман копират намекардум, дар кормам набуд. На, я барномаро тамошо кардам, шаб ки хоб буд, тамошо кардани будам. Чӣ барнома? Нашод қати Али, акай Али Шакали душанбе. Ҳавая на тамошо кардани буд, хоб буд. Оз қати синат меброяд соати 6:15. Лерика сар додам, ма лерик тиҷи сусу брома. Лерика мегӯм ки ай батли навик Марио чиш мондагия да ёдат? Як гапҳоеро мега ки мо мегӯм бачаакҳои бачаак 21 сола барои раи ганда гапҳои ба ман ният. Мега гапҳои ганда ба маъни зад, як гапҳоеро зага ки ба маъни нестанд. Вай гапҳо тоша ба маъни нестанд. Марио натури бисёр аққурат кард. Барои ки вай хича дига қавида натонист. Барои чӣ? Бисёр слишком вай хуб буд, дига хича қавида натонист, бисёр аққурат кард. Яъне ит соза ё ки эзеб? Эзеб аст. Хита меқапи ту ё ки тура ҳам хеле аққурат мекунӣ? Вақт на қапи, тонистум ку. Ки рейк луқа аққуратум кард, хидма қабида тонистум. Ки ма кӯшиш кардум ки батл бироя вақт буд. Кӯшиши ма барои ҳам қабул. Вай бо видео каем, ай тани ҳар сет мешинам. 15 рӯзи ай тани ҳар сет мешинам, батл бироем. Гап хеле нест. Вай гуфтестам. Ҳар се, яъне ҳар тв рейк луки? Организатор. Организатор иконаш намеш, иконаш агар ки бишинонданӣ бошанд ку, иконаш 5 рӯзи хеле гап нест. Ягон штрафи соз мекунам, баъд мешинонам. О, вай хеле гуфтестай, хеле гап нест ака. Ҳай мо дар як ҷой гузаронем, ҳеч ка набуд. Бол бугӯ лерик буд, ки лерик ҳеч ка. Лерик буд? Вообще, куҷа лерик буд? Воздух. Мада кия лерик? Ман калитаи хона ки дар хона лерик кардам. Ягон сум дори лерик? Сад лерик кардам. Кисара лерик загия. Боз просмотро лерик загия. Ҳама лерика, YouTube лерик загия. YouTube лерик за. Батл лерик. Гива лерик. Ами гивой мекардаги ягон фоида десай ту? Ака. В общем, мирғи дилет намирдагия. Не, медонӣ чӣ ака, барои чӣ гиви сар додам? Барои пули батла гирифтам, хона додам. Мақсад худои рекламаша худум гирифтам. Реклама доштам ку, руған реклама доштам. Чанд қадр рекламаш кардӣ? Руған 1000. Э, батла баъд руған пуған зад набромаду соҳиби руған ягон гап чап накард. Видео кардам ки ба ҳаваи футболко баромад кардастам. А не, айби ман нест. Ба гуфтӣ ки хам хеле шид. Ягон чӣ нагуфт? Ноид накард? Ноид накард? Ман видеоро рӯй кардам ки пешакӣ фабрика гуфтам ки ака мара видео ку, ман ба ҳамин футболко баромад кардастам. Ҳаваи дома рӯй кунам. И батл бироя наброя, хай шайби ман нест. Ай мақсад ман барои футболко баромад кардем главный. Рекл 2 сол подряд суми батла мегира, батл намеброя. Ё намешава, ё намеброя. Амира дар чӣ мебинӣ? Именно барам ам хешидум хай. Батли шахира пулум додавда нашид. Чанд сум додавда? 50 акай у вақт аки 5000 баромад мекардем. 5000 сомон. Бас чанд сум баромад мекунӣ? Оз 100 боло. Қариб 20000 сомон. Ту девонаӣ? Ай ака ман серьёзно ман дастони тайёрӣ мебинам. Мақсад ки хеле чум чи намегум. Мебрам соз ба худо ман хелем ки як гап менависам мегум. Ҳамин гап мардум навақул мешида боша. Баъд значит мешава. Қабул шуд. Ҳозир батли Шон Райдера меброранак уже тамом. Восстановить чӣ кардем полим тамом меброя. Ами ба гуфти ту ами бромаданаш ягон зарар надора репда бу. Барои ки ту буди дав батл чӣ хе буд? Ба тамош накардем. Райдер зур зур чӣ кардаги яхондаги. Ки о Светова. Эй, блад диди омӯхта шида Свето омад. Агар восада мегӯям Свето шид. Дар Душанбе Свето омад. Свето куҷо меяка? Хеле агес хеле медонӣ то кам меоя. Ага Свет омад. Свет мея мераса рост. Баъд када чишон ами бромад 2 минута фристайл зад тамом. Мақсад фристайл задак, но одамое ки пиштиш омадан ҳама хафа шуд вақте. Айшон. Айшон ҳеч ка хафа нест. Аки намедонам тамошобино хафа шид. Мисол на як чима ки ма 200 сомонӣ дода будем, 200 сомонӣ додем ки не, худ ту 200 сомон доди дуромадӣ. Ман набуд охи. Так ҷо? Ман 100 сом додум дуромам, эй. 100 сомон буд, гуфтум биё 100 сомон метум, ай анде тамошо кунам, кайф кунам. Но шон дуромад, мақсад чӣ қадар фристайл зад, кайфалон шудам. Чӣ қадар батла мерай ки ай пеш кайф кунӣ тамошо кунӣ, мерай чун чӣ мекуна? Натури оз ма агар Москва батл брам, одамо хай чӣ қадар кор пора мепартоян, ҳама корша мепартояд, тамошо меяд. Кайф кунад, ай ин чиза пеш тамошо кунад. Ман миён 2 минута фристайл мезанам, мерам. Рост. Ва ё мара шу мебинам любой хел. Барои ҳамқа ман онҷа кайф накардам. Ҳозир ҳами вазъияти репай чӣ хел мешава, ҳами репай ягон кор кардам ки хоть иқак интересный шава. Агар ки хиёл кунӣ ки ҳозир реп интересный ё репа пеш бурдан небрад. И бачакое ки ҳозир истилое ки хондесанд уже реп баромадага, и уже хичам реп да нишон дод действияша. Ма вақте гуфтум ки ам хеле мара ҳарчи гуфтам ки чӣ хел моро ҷудо мекунӣ, то қа вақте қабул мекардӣ, гуфтум хай хато кардем. Из-за чего? Из-за того, что ки дидем ки реп да ягон хел манфиат наовардестай. Айзи кам гуфтага, ки яъни реп ки. Уже ваёрам ба фикр уже хит кардан ки дар реп ягон фоида надорад коре ки ваё кардистан. Короче, чи ака? Иҷозат мепурсӣ, батл ташкил мекунӣ, лига. Чӣ? Иҷозат мепурсӣ, агар иҷозат додан, лига батл ташкил мекунӣ, хеле репа чиш зинда мешавад. О бисёри одамро мешиносам. Хеле ки 2017 мо ҳам хеле просто биромадем. Поколение нав короче ташкил кардан. Ин поколение ба амид намешавад. Анги рептиҷаи аввал вақте ки мо сайти рептиҷая сохтем, дуромадем, мо аввал мехостем қатъи крутоё рафтуомад кунем, ки дидем ваёда неинтересная чиз, баро ки ваё уже раҳи хичона доранд, суми хичона кор карданд. Баъд такя ба поколение нав кардем, ки он поколение нав я намуде кад репа ки ваё уже нест шида. Значит, ҳозирам мешава. Ҳозир мақсад ки агар нам бири зинда бошӣ, агар ки репа восстановить кунад ягон шермард, судья мешавад чӣ? Ман метавонам шидам. Уже баъд як сол пас ба филм уже метавонӣ. Чанд солаи? 22. Мумкин як сол пас уже поколение нава метавонӣ. Худам сини солшам калон бошав, аёра наметавонам. Не, ин чизо чизои нава. Баъд мисол на Фавик вора ту судить карда наметавонӣ. Медонам ака. Гуфтестам ки ягон одам яста ки не ки нашод, агар нашод вклад да батл ту бисёр мондаг медонӣ? Именно в развитии батла пешравии батл. Рафтагианги цел приезда гуфта работа. Не. Чӣ гуфта? Шаг назад. Шаг назад. Атангу шаг назад гуфта работа. Рӯз бой тамошо доштам, короче, хеле бокса хай якдигар намечаспанд ку, шаг назад, шаг назад гуфта работа. Короче, Барои пешравии батл ту бисёртар саҳм гузоштагӣ. Фави ганда кам гузоштагӣ. Фави вообще батли кам дора. Ҳамин соли 2019 почти чанд батл дора? Як батл дора. Яка ки бисёр батл кардӣ? Ай ҳамада батли бисёр. Ту чандта батл кардӣ? Ман як бор ҳисоб кунам. Ма сайт сохтесам, ма ҳаматона мепурсам, сайти рептиҷия васанаи дорум, информатсиони мешава, реп намепартой, просто рейтингора менависам, ки чандта батл кард. Якум одам аё. Чанд батл кардӣ? Якум батлм қати Бахабен, Победа, дуюм Элвин Победа. Не полни батлота, проигрышорам ҳисоб кун. Охи ҳамаша. Ихел мақсад ё бо мефаҳмам ки қади ки батл кардастам, номошона гирам. Просто ҳозир ман ба ёдам нест. Лига батл 2017. Ам хеле буда? 16 17. Бахабен Победа. 17 18. 17 18. 17 18. Бахабен Победа, Элвин Победа, Негатив Победа. Фавик ничья? Не, ки буда? Макс Победа. Макс 98. Макси Ваҳдатӣ. Макс Диего Пиего анку. Хит кард. Макс Победа. Бо ки Ноаён Победа. Барои ки Ноаён ки буд? Вай хати Фавик батл. Батл нашидагӣ ай? Не. Не, ива ҳисоб накард. Батл шидагиё. Короче, Макс Победа, Фавик ничья. Чандта шид уже? 10та шид? 5та. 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 BIG ничья. BIG хати батл кардӣ? О, Крип ничья, Макс 98 Победа. Макс 98. Уже 8та. Баъд вай хати ки кардем? Десантура. Не, баъд Лига батли Хатлон. Ана ура ҳисоб кун. Эдвард Победа. Чемпиони 2019 хати. 2019 буд? Чемпион буд, а? Эдвард Победа. 19. Бояд тайдига була. Алик нум доштам, хеле буд. Ушам Победа. Чандта шид ҷи? 10та. Чӣ 10та? Зиёд нашид? Не, 10та. Баъд қайд Тиран ғалтидам. Тиран одами худмон буд. Рафтем батл кардем, батл мара дод Победа. Чандта шид? 11. 11та. Баъд инҷа бо қати ки чира задам, финал бромам. Тиран азам, финал бромам. Лава се кас аз аги будам. Касперон Победа бо. Касперон мешносе, на? Да ёд надорам. Тездавак буд ку? Чун да ёд надорам. Сектор 1 буд. Касперон Победа ва Тиран аза будам, короче чӣ шид? Финал бромам будам. 12та. Баъд қад десантура. 13. 13 ничья. Ба Лига батли 2019. Мейлон Победа. Лига батл на 2019. Батли сол. Шахер поражение. Ана шахерам ҳисоб кун 14. Шахер поражение. 14. Баъд ки десантура гуфтам, ничья. Яча гуфтӣ. Яча гуфтам. Баъд ки Мейлон Победа. Мейлон Победа. 15. Хати дар чи 2019 батл сол. Мейлон Победа. МК Победа. МК Победа. Сиван Победа. Ки Делай поражение. Делай поражение. Делай поражение. Баъд бо батл кардагӣ будем, хати ки будам? Бо батлери сол 2020, а? 2020. Ва якум соперник кимчинум дошт? Короче, хит кардӣ бачаи чиш мегӯ ку? Ачки, пачки дора. Бе. Big Boss Monster. Вай Победа 19та. Ник шалиш кард бо чанд бор дига? Ва дуюм батлум қати ки буд? Қати Десан набуд? Делай. Делай Победа. Не, Десан. Десан ничья. Десан ничья. 20та. Делай Победа. Делай Победа 21та, Бастер поражение. 22та. Бо Бастер. Бо Бастер 23та. Бо ки? МБ Победа 24. 24та. Тамом. Қати ки бо ина Рейкл? Рейкл 25та бо як кас дигар аз задагӣ будам. Мистер Хей 26. 26. 26та батл кардӣ. 26 чи? Медонӣ чандта поражение ки Делай, Делай боз агим хай поражение Делай, Шахер, Бастер. Ду бор. 4та. 26та, 4та, ничьяш, я 4та дига. Значит, ами 15та победа дорӣ. 15, 18та. 18та? 18та мешавад. Ча? Гангста. Ту қариб легендаи. Гангста ака. 26 4 рекордо. Вай, мақсад ва бисёр кардагим, значит. Ҳеҷ ка кардагӣ нест. Ай ҳама да батли бисёр. О, ту кардагӣ. Ай ҳама тайёрӣ сахтам зидди Сиван буд. Ай ҳама тайёрӣ сахтам зидди Сиван, зидди Сиван, зидди Бастер буд якум батл. Яъне Сивана бароям заде ки тайёрӣ сахти бад дидӣ? Тайёрим сахт буд, мақсад нақша хари задагӣ шуд. Аҳа, нақшакашо қадим бисёр будан, баъд сижда да нақша орида. Мақсад хеле якум раунд да безеби бад кардагим ки дуюм раундша хонда натонам. Короче, на эмоциях буридишу? Мақсад ки дуюм раундша хонда. Барои ки қаҳр доштем. Қаҳр нафар, қаҳри безеб. Чӣ ба? Барои Lonely. А, Lonely, Lonely ра. Lonely ра безеб брида буд. Брида буд Lonely реально. А норӯзӣ кардан просто да сари қаршо норӯзӣ кардан. Lonely якум раунд буд, дуюмш сис буд. Да. Раунд халандарш монд ки. Ва якум раунд буд? Намедонам, ман батла тамошо карда нестам амра. Вообще там ман раунд қаландар ша рӯз як музикаи қаландари Сивана тамошо мекунам, аввал там раунд қаландар мега, баъд шумо бридаги бридаги енам ҷаро. Зора карда будумаш ки биё ҳамин кора накар. Гуфт ман медонам чо кестам. О зора кирида омада. Бобай мара зора карда будаш. Оҳ мавиз. Ӯ рӯз нависи ки я девна. Нанависи апам. Барои чӣ? Дина ҳатман чӣ кардӣ ки? Просто девна вай вай галу мегаи сус вай девна шуд вақти. Аввал апам э мегуфтӣ? Хай вай навис ку? Додар чун чи додарҷон. Додари девонам навис? Додари девонам навис. Мақсади хеле оз девона девона менавис. Ози апама э хеле гап нест. Апа девона дегара. Додари девона. Ба худо бас ера безе панҷ доштум накардам будум ша. Нақшаи си апа апа гуфт бугум ака камера да. Хеле гуфтагӣ будум э. Насиба бахшиш. Ягон ахурат боша лучи нагу. Ман иҷара намеёбум намебурмаш. Мегум ман оз апа мегум и ҳамара аз нам буроварда буда ба ту. Тамам насибара апа мега агар не хелге вай аз на ту. И флип аяка. Не агар ту 10-0 беши. Акаи Саид гуфтагӣ аку флип 10-0. Не аки дар батли тоҷик хеле чизо нест. Нест сая? Дар батли тоҷик бояд то охира батла кини хеле ранги медонӣ чи ранги футбол та золотой гол айку ҳами гола зади тамом бриди. Дахмони хеле нест. Фифадам нест ку. То охира бояд бишанги 90 минут. Ки Роналдоро савол мекунам ку интервью шуд. Чӣ мегӯяш? Мега финал да Аргентина қай Португалия. Мега финал да қати Аргентина қати Португалия аго Месси заги аго Роналдо. Озир рафте сай ахирон минута Роналдо ахирон удара мезана гол. 2-1 буд мешава бозӣ. Ҳамин момента чӣ мешава? Роналдо механда мега ман онҷа тамом мекунам карьерама. Ранги ҳамин мақсадам гапи шумо. Да. Яъне хеле чизо дар кор нест. Хеле чизое ҳастанд ки медонӣ чиянд? Як агар ки батлеро реально битонанд реалист будан, мисол аму гапе ки реально сахтш мераса ку, бояд микрофон абмона бигам ман бой додум. Ина хеле батлер ҳақ дора. Но хеле бугӯй чиса по правилам не, барои ки ӯ намешавад доказать кард ки сад хеле карда наметавонам микрофонам, барои ки вақте батл омад бояд қабул кунӣ гапҳои соперникта. Не, ман фаҳмидум, яъне сахтат расид, ту кайф кардӣ ва қоил шидӣ ки ту айда зур карда наметонӣ. Яъне дар ҳамин гап ту ҷавоб надорӣ, барои ҳам микрофон намемонӣ, мегӯӣ ман бой додум. Я батлам хеле шидагия ки бес судиёра гапзанӣ мондагӣ нест, нами фавика. Фавики эмигрант. Так ҷо? Фавик хати эмигрант батл мекунад, акай Саид мега ки баранда, мега Фавик бирӣ. Судиёра гапзанӣ намемонад. Тамом судья гап намезанад. Дидагӣ нестем, а? Судья гап намезанад. Мега короче Фавик бирӣ. А, мебарад. Эмигрант охирон батлш будам, не бояд батл кард бой дод. Ҷасейда, вай эмигрант шогирди шумо ака. Чо кадай? Буд? Шогирдтон буд? Мақсад рифма пифа нишонашон додем я вақт. Не. Э, ҳо ака? Ту девонаи? Ман худам рифма. Баёз ман ака. Ман ҳамаро рифмаро нишон медодам. Мақсад вай медон чӣ хеле нишон медод? Я варақ да менависти мегуфти ба ҳамин рифма. А, не, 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 хато кардӣ. Ҳо ака. Ганда хато кардӣ. Офиси чӣ буд? Ганда хато кардӣ. Офиси нами боло буд. В каком смысле ман рифма? Нами цун. Ба худо бояд ман. Дафтарча да навист менависти, ва дафтар да мисол, мисол чӣ бигем устод. Устод мегуфти поён ям дар рифма кадам бигӣ. Ӯ мара гуфт ки фристайл, короче, қинтар меғалта, гуфтум просто ам рифморо аз ёд ку. Амара нишон те гуфтум я бинумш, причём тут шогирд? Ай вай. Шогирд медонӣ ки ай? А не, мақсад ки Рифма пифма нишонаш додагӣ. Ӯ барои фристайл буд. Барои фристайл буд. Хиёли ма ки вай уже шогирд дода. Не, ма короче фристайл барои чӣ хелиш мекардам? Ҳамин фристайл хед медонӣ ки заготовка. Ту уже пешакӣ рифмаҳоро вақте ки аз ёд медонӣ ки чӣ ба чӣ рифма мешавад, любой вақт на ходу метавониш гуфта. А вақте ки словарный запас надорӣ, уже намешавад. Нам хеле мисол як чиза дидем ку уже дар сарам амира рифмаш мезана. Барои ки уже ту этим живёшь. Фавик соли 2018 нам хеле буд. Фавика фикр мекунам ҳеҷ ка намезанам. Ман мушоирара барои Фавик сохтагим. Агар ки надонӣ, ман хеле гуфтагим ки ман барои тами мушоира месозам ки ту бихезӣ, барои ки ҳамин таланта зурӣ. Ва реально да ҳамунҷа девонагӣ конкретно мекард. Вая ҳеҷ ка зана наметавонам. Леки ҳамун мушоира як панҷ конкретно да ёд мастай, ҳамун панҷта. Эм каманар камани диюм. Вай диюм мушоира буд ки мақсад ки ай якум да диюм зур шида буд. Мушоира крутой будин, толпа меомад, бепул. Бепул толпа кайф мекардам бад. Ҷош ништяк буд. О, бад ҷош, бад ҳамунҷа СОР ҳаваё якум бор ман дидам. Атмосфераи фристайл буд. О, кайф кардам будам. Бо концерт мешку микрофони озод охириш да. Организатор просто я одами дар кора ки ама бо аму просто я ҷо бикшоя. Флешкарта медозидам. Просто я ҷо бикшоян. Асай гавай чи хида кна. Махаш ба филм хида кна. Ки махаш махаш да проблема шида буд. Э да ба ю то. Безе иват шида буд гап шафамҷа. Вай чанд гига буд флешкарта хе дав дав ке? 64. Дурушта галачи буд. 500 гига, 500 сом буд. Ам флеш. А дурунушта ох чизои зур буд ма. Ман пурсидам, омад гуфт гирифт, гуфтам холӣ кардагӣ, гуфт не, бароям баъд чӣ кардем. Вай флешкарта холӣ ай чӣ кор карда? Вай қид ки омада гуфтай, камера, гуфтам камера шумо гуфтам флешкаш гирифтай рафтай. Короче, охир, ин вақтум охир шаём. О, охир. Короче, кадоми ки хеле бекор шиштагӣ яку. Кор дорам. Кадоми ҳам хеле бекор шиштагӣ. Инстаграм мемонӣ ака? Зедалер шоу. Зедалер шоу. Агар ки агар кайф бита монтаж кунам, ман аввал жда, барои ки ягон гап нито назарагем. Мумкин ки ҳеҷ кор шак, ман аввал жда реклама зам брормуш. Короче, Инстаграм Зедалер шоу. Дуроен iPhone 13. iPhone 13 холӣ. 13 Pro Max. Вот 13 Pro Max. 6000 сомон гирифтам ака. Аки? Экранаш ҳалиш карди буд. Соза. Мақсад ки барои гив мешава. Бепул да соза. О, мақсад ҳавай бо се телефони дига аст. Ду та Redmi, та дига Samsung. Медро спонсор подписаться мекунӣ тамом. Инам қагапай бидро мақсад як минут вақта мегирам хеле. Мети шохи? Э, ҳо, ма ки нестам. Ки? Ози гуфте ку кишамо да галати. Ма вай нестам, ма призор, ма барои ки уже ҳаққи худам нагирифтагиам. Инам хеле гап чап. Ва ягон батл шид, ҳамунҷа нависем. Батл ташкил кун. Ташкил кун. Ягон кас организатор боша, хай Тоҷикистон да намешава бародаро. Вай нагарени плюс мешава. Россияда. Россияда кни. О, барои Москвада. Именно Москвада. Питерда уже батл. Э, баъд як чи дига бугум ака. Як гапа гуфтагим да батли бас сена ки да он гапам ҷавоб додагиам. Чӣ гуфтагӣ? Гуфтагим ки ҳозир дар реп тоҷик ганда бисёр шида 6 ба 1 зан, 7 ба 1 зан, 8 ба 1 зан. Агар ам ёра 1 ба 1 да назадам аз зан. 8 ба 1 зан ки буд? МБ. Не. МК визов дода буд ку? А, 8 ба 1. Урам задӣ? МБ 10 ба 1. 7 ба 1. А ку чен 10 ба 1 набуд? 7 ба 1 аввай буд задам шо. 6 ба 1 кия? Навик. Навик, Навик ку монда. Хай шон натонист 6 ба 1 када. Яки шонам визов дораги, агар не 6 ба 1 ҳам шонаам Навик. Значит, барои ки чтобы ты легендаи батли тоҷик бишавӣ, ду одами дига монда заданат. Навик ки? Навик шон. Навик назадум аз зан. Хай шон отказ мекунам, уже шона тамом. Шон вай. В общем, бучид. Шон единственный Навик мондай. Значит, та агар хати Навик батл кунӣ, официально легендаи батли тоҷик. Навик визов ште? Не. Яки як ба як занора натонисти зада. Як ба як зан чанд та задам бас. Ду ба як зан. Я вақт бояд ду ба як батл мезадам. Хат ки ки? Я одам буд ку хат ки мануш батлш мондагӣ яка. Дауҷа батл кардам ку. Дауҷа буд, чун да ёд надорам. Именно мануша гонорар додагием ку. Батли як ба як ҳама касе бияви Садр ном дошт вақт. Садр вай бояд таига қатиш Смолинг буд ку. Смолинг. Смолинг да, Садр да ёд дорам. Смолинг Москва дошт ку батл брома буд. Лига батли батли соли наи чи да. Смолинг. Смол ҳам бачак ваҳдатӣ? Ҳа, Эсван. Ранги раҳматӣ мекун. Не, Эсван не. Эсван кад бахча. Эсван ка? О, баъд ник шалиш ка. Эсване ки рӯзи батли мау рейкл буд, ӯ не. Чихе? Э, ӯ Эсван ай, а? О, Эсван. Бахча Эсван ка. Группа кадан араб группа бромадан. Амо хе, намо Эсван кад хча. Вай, короче, дубаяк ҳар дубаё қатиб буд. Нормально. Дубаяк бояд батл мекунаш, басер қатиб ду кас дига. Амрӯз басер дубаяк батл дошт бар ман. Но ма баъд дидим ки дубаяк нашид ки мистер Хе гуфт ки биё ма қатиб ту батл мекунам, ту тарсидагӣ, сусу ма гуфтам бародар, ма тра там ғили май но ма тра ака мегум. Ма тра ака гуфтам, ма тра мегум, чӣ мегум уҷада? Ҳамуҷада ма медони хеле миллион фоиз гарантия доштум ки хеле меғелат ки не. Ман ба худо гуфтам вай акай, ба хотири Гросс бировардам ма. Гросс тай Далер батл дошт, дидим тайёри Гросс сахтай ку. Гуфтам ма бояд батл биро. Баъд Далер куҷо шид? Далер рафт Питер. Баъди ҳаму Гросс дига кайфш парид чо кард? Ман гуфтам Далера ки набро ки ба худо мезанад та. Барои тайёриш сахтай мезанад ба худо. Далера ҳам минус гӯшка гирифтам хеле. Гуфтам созай битета не ки сахти бад. Не ки ҳаму Ҷокера хати Гросс я батл мондан дар кор. Э, мезанад Гросс. Не фаҳмидум, ҳамура ба охир расондан дар кор ва чемпиона аниқ кардан дар кор. Вай уже чишамо гирифтагием, диплом, диплом, ҳама чи ҷои якум Гросс, Гросс, ҳама чи даст. Не, ҷои якум Гросс одан. Не, ура аки тайёр кардам. Ура тайёр, ура кадан дар кор по-любому я батл. Но аки мезана Гросс. Баъд короче гуфтам ки Гросс да ми аудитория шава, ма батл кунам, одам бисёр меомад ака. Одам бисёр бия Гросса шинохт. Одам бисёр омад на самом. Одам бисёр омад, Гросса шинохтан, плюс шид. Нек бас кард Гросс. Бас накард. Хай батлам бромадеса. Агар Москва да. Москва да агани. Ҳамиҷой. Ҳамиҷо да? Иҷода, иҷода батл намешава. Ман Москва да будум, вай пеш ман омесад аэропорт гардондан ша. Депорт? Москва, о. Депорт чи да? Ай Москва гардондан ша. Документшо тайёр накард да? Не. Вай онҷа гаштаи савда як қабл гардон. Фаҳму. Короче, ин ҳафта гапи чап. Хай, саломатта хонум, бачако, гиви далешо фаромӯш накунен. Вале 1000 сум тайёр шава, ба я видео мекунем, 1000 сум метем. Барои чӣ? Барои ки ма виш шарт карда будем. Марио зад, ма 1000 сум қарздор шудам. Чанд минут чӣ рака? 40 минут. Ваҳ, чай. Раунд мавиз. Давай.